буд набуд дар як замон дар як макон се дӯстони иттифоқ зиндагӣ мекарданд: мурғ, мурғобӣ ва муш. рӯзе онҳо дар кӯчаҳо бо бозӣ ва сайругашт машғул буданд ва нохост мурғак якчанд донаи гандумро пайдо кард ва аз шодӣ фиғон бардошт ки дӯстонам, донаҳои гандумро пайдо кардам, донаҳои гандумро пайдо кардам. донаҳои гандумро бояд бурда дар осиёб орд мекарданд. мурғ аз дӯстони худ мепурсад ки донаҳои гандумро кӣ ба осиёб бурда орд мекунад? ман намебарам, гуфт мушбача. ман ҳам намебарам, гуфт мурғобӣ. мурғак худаш танҳо донаҳои гандумро ба осиёб бурд ва аз онҳо орд тайёр кард. ордро кӣ ба хона мебарад? гуфта пурсид мурғак. ман намебарам, ҷавоб дод мушбача. ман ҳам намебарам, дар ҷавоб гуфт мурғобӣ. мурғак худаш танҳо ордро ба хона бурд ва аз дӯстонаш боз пурсид: аз орд кӣ хамир тайёр мекунад? ман хамир тайёр намекунам, гуфт мушбача. ман ҳам тайёр намекунам, ҷавоб дод мурғобӣ. мурғак худаш танҳо хамир тайёр кард ва аз дӯстонаш пурсид: кӣ ба танӯр ҳезум оварда оташ гирён мекунад? ман намекунам, ҷавоб дод мушбача. ман ҳам намекунам, ҷавоб дод мурғобӣ. мурғ худаш танҳо рафта ҳезум овард ва ба танӯр онҳоро андохта оташ гирён кард ва танӯрро омодаи пухтани нон кард. хамирро кӣ ба танӯр часпонида нон мепазад? ман намекунам, ҷавоб дод мушбача. ман ҳам намекунам, дар ҷавоб гуфт мурғобӣ. мурғак худаш танҳо хамирҳоро ба танӯр часпонд ва нонҳои сурху бо лаззату хӯрданиро пухта ба рӯи дастурхон гузошт. кӣ нони гарм мехӯрад? гуфта пурсид мурғак. ман мехӯрам, гуфта ҷавоб дод мушбача. ман ҳам мехоҳам хӯрдан, ҷавоб гардонд мурғобӣ. не, шумо меҳнат накардед ва аз ин хотир нон намехӯред, ҷавоб дод мурғак.